ассалому алайкум дӯстон, тамошобинои канали Авто ТВ. Ҳама каса созен, хубен тинҷера, саломатиё, вақту хушай. Имрӯз 18 июли 2026 сол дӯстон, мо якчанд хонаҳоро ҷобаҷо карда, яъне ки хонаҳое ки равон кардан монтаж мекунем, пешниҳодтон мекунем то охир тамошо кунем. Иншоалло бовар дорам ки як 5-6 хона аз ҳамин видео савдо мешавад, худо хоҳад. баъдан барои реклама чизе ки ҳаст айро кунем, ман наворро шурӯъ мекунам. Ки ҷо хона дар корай, замин, квартира, мошин, чизе ки дар кортонай, таги видео комментария кунем дӯстон. Иншоалло ки кадоме ки дора рӯй мекунам, мо навор мекунем, пешниҳодшо мекунем. ҳамин наворд агар маълум набошад лайк кунед, дар канал обуна шавед, наворро шурӯъ мекунем. Бардори азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар этажи 5 масоҳати 30 квадрат, ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе, яъне ки маҳаллаи Гипразем ва яъне Гарадо гайку дар ҳамонҷо қарор дора. 30 квадратай этажи 5 як хонага 399 000 сомон арзиш бо муомила мешавад. Чӣ тавре ки дидесен, қисми дохили хонаҳо ремонт кардаги тайёр, яъне ки ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ дӯстон. боқимонда маълумотро рақамҳои 0063 аз умми канали мо зангза бигиред. бародарое ки замин кофтестен, марҳамат дӯстон, беҳтарин вариант барои харид кардан. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, маҳаллаи Навбунёд, 6 сотиқ заминай, хай ҳамвори хушроҳакай, 240 000 сомон арзиш бо муомила. рақамош WhatsApp 77 33 занг заред. мега ки тарафи кирпичзавод то мошинҳои 45, яъне ки 2.5 километр раҳ масофа дора. маҳаллаи Навбунёд роҳ ва қувваи барқ низ дорем. камбудӣ, яъне ки ов ҳастае ки кашидан дар кораи бародари азиза, ов хулоса надорам. ҳама ҳуҷҷатҳо садфоиза кардагӣ, масҷид, мактаб, боғча, поликлиника дар наздикӣ мебошад. арзиши хона, яъне ки замини фурӯшӣ 240 000. дӯстои азиз, боз квартираи фурӯшӣ, як ҳуҷрага квартира дар ошиёнаи 10 масоҳати 67 метри квадратӣ. чӣ тавре ки мебинед, аз котлован кор оғоз шудааст дӯстон. аз котлован ки бихаред арзон мегирем бародари азиз. ноҳияи Шоҳмансур, наздики яъне ки масҷид. ино дӯстон проектҳошай дохил ба Душанбе мешавад. арзиш ҳамин 67 квадратай 429 000 сомон мега бо муомила мешавад. 10 этажай 67 квадрат, ина проект. ана ҳамин ҳолат худо хоҳад бо далчӣ мешавад. бародари азиз, аз ноҳияи Данғара, ҷамоати Исматшариф, маҳаллаи Шоҳаншоҳ равон кардан хонаи назди ҳавлигӣ. 4 хона, ҳавлии калон дора, коридор, баня дора. нархаш бо маслиҳатай. касе ки ҳамин тарафо мисол хонае ки тайёр ҳастаи кофтестен дӯстон, соҳибмул чӣ мега? мега ки бародар, кадоме ки харидорай, ҳамон одам мада занг бизана, ман як муомилаи соз мекунам, ҳамин хонаро мефурӯшам. нархаш бо маслиҳат. WhatsApp шанда муроҷиат бикунед дӯстон.
бародари азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар ошёнаи сеюм масоҳати 31 квадрат метр, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе 415 000 ремонт кардагӣ тайёр. хона дар беҳтарин ҷой қарор дорад, ба ҳама чизи чорааш фурӯхта мешавад. хоб саршавии Корвонда қарор дорад, наздикии Деҳқонбозор, наздикии Саховат, об, свет, канализатсияи шаҳрӣ дорад, техпаспорт дорад. 31 квадрат 415 000 сомон лозим бошад, марҳамат занг бизанед. дӯстони азиз, равон кардан хонаи фурӯшӣ назди ҳавлегӣ аз Душанбе. дӯстони азиз, Душанбеда қарор дорад. дуэтажаҳай ноҳияи Рӯдакӣ, кӯчаи Олисомон, 14 сотиқ замин, 6 дар хона, нархаш бо маслиҳат. об дар ҳавлӣ. рақамҳои ватсап дар рӯи экрани шумо. кӯчаҳо асфалт. аз трассаи Душанбе то хонара мега 50-60 метрай. то Душанбера 46 микрорайона 7 километр. масҷиди ҷумъахонӣ 150 метр. мактаб, духтурхона, аптека, парикмахер мега тақрибан 300 метр. магазини продуктовой 80-100 метр дур. дуэтажа, 6 дар хона, деворҳои якум этаж, семенблок дуюм этаж, хишти лой. 4 хонаш 5 ба 3,5, 2 хонаш 8 ба 3,5, 2 калидори 8 ба 3,5, ошхона, молхона, баня. хулоса дӯстон, занг занед. дӯстони азиз, дар цоколни этажи ҳамиддом мо як хонага квартира дорем ки масоҳати 33 метри квадратияй дар Корвон, территорияи маҳаллаи Графзаводи шаҳри Душанбе 255 000 сомон бо муомила. рақамҳои 1962 аз номи Саудо ТВ. ҳозир дӯстон занг бизанед, боқимонда маълумотро бигиред. 255 000 сомонӣ. бародари азиз, як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлегии навбатие ки дар ноҳияи Калхозобод дӯстон. ноҳияи Калхозобод, деҳаи Ленинград як. об свет дора, 3 дар хона дора, 7,5 сотиқ замин дора. инавиҷа граница дӯстон. аз ами 15 сотиқ замин бо ҳавлиш половина 7,5 сотиқаш савдо мешавад. дар инҷа об дора, ина чойлоби ангур дора, бараки, ошхона, анҷомхона, алохона ҳамаша сай ва 3 дар хонаи дига қатӣ обши нимиш савдо мешавад. 450 000 сум бо муомила мешавад дӯстон. ноҳияи Калхозобод, Ҷалолиддини Балхӣ, деҳаи Ленингради 1. ду рақам дар рӯи экрани шумо, занг зада пурсон шед.
дӯстои азиз, як хонага квартира дар этажи якум масоҳати 36 метри квадратӣ ноҳияи Сино дар Гипразем маҳаллаи Навбаҳорда қарор дорад. арзишиш 389 000 сомон бо муомила. рақамҳои ахириш 2170 занг зад маълумотҳои праша бигирен. чӣ тавре ки мебинен қисми дохили хонаҳо яъне ки ремонтҳош кардагӣ тайёр ба талаботи зиндагӣ ҷавобгоҳ лозим бошад. дӯстон пурсон шуден хона дӯстон бояд ки саросимаву савдо бишавад. ин ҳами хеле гапҳо чизе ки буд роӣ карден, хоҳиш карден, комент карден, ҳамаша мондум. ана бо далши чизе ки ҳаста роӣ кунед бо навор карда пешниҳодтон мекунем бачаҳо.